бинандагони гиромӣ, инак кору фаъолияти мо полни дар шаҳри Маккай. бовар кунед, мошин полни прилагат кардагаанд, ҳама чиз ба қонуну қоидааш. гуфтум не аввал мара як велик битем. мақсад велик бите ки мара арва полни ёд бигирим, айхид кунам, баъдан мошина биёре. барои ҳамин бародаро кадомое ки ҳаҷи умра омадани, мақсад ҳаҷи фарзӣ, аз тамому гӯшаи канори дунё марҳамат муроҷиат кунед. ина бародар то ҳамин ҷай иншоалло дар хизматем. метуне ба дили пир муроҷиат кунед. шероинар аллоҳ ҳаматан нигаҳбон бошад. шероинар я великам додан ку рулш каҷалай бин намешидай велик, полни велик алиш кандаку. бародаро медуне чӣ, ҳеҷ гам надора рули каҷалай, рӯш ҳарос мекунем. мо бояд меҳнат кунем, заҳмат бикашем, тиёрахир набошем, ҳаромхир набошем. хонаи худо барои чӣ омадем? барои омадем ки як лақмаи ҳалол бихӯрем. не ки дар як хонаи худо, дар куҷое ки бошем мо бояд ҳалол бихӯрем. як каса фанду фреба, мақсад нони ҳалол бихӯрем. барои ҳамин мерем рӯш ҳарос мекунем. ҳамин як ҳафта гирмӣ мекунем бо худованд подшоҳ. мебинӣ ки тачкачатон омад, ба газават мекунем дига дар Макка. зинда боше шерои нар, фақат дуогӯ бошед.